салом алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали мони канали Қодиров Сайбурҳон. Бардаро чӣ хеле ки гуфта будем бардаро ин як саргои гусоладор дитта дугоник бардаро гусолакошон ҳар душ биқача наворо то охир тамошо кунем 500 лайк абҷақин дастгири шумо пешрави мост аввал дарҷа лайк абзанен комментариёро аётона бирорем бардаро инаи гов дугоник зоидай ҳар душ биқача ҳар душ яхе бардаро ина бардаро тамошо кунем ҳар душ дар як рӯз бардаро ин амирӯз ҳои нофушон қоқ нашидай нағалтидай бардаро ҳамин рӯз сеюм рӯз се рӯзаанда короче ин бега се рӯза мешавад бардаро дута биқача ҳар душ яхе биқои мошни бардаро ҳози мо ҷӯшиданша нишон метем шумо бубинед бардаро гов бениёд гови хубай бардаро ин амира зоидай сеюм гусоло шунай бардаро сеюм гусолай сеюмшта бардаро дугоник зоидасай бардаро иншалло кадом бигира бо буқамона тақдиришта яке бардаро дугоник мезои бардаро ина синаш бардаро тошкне бардаро ин ҳози дандоншо нишон мета шумо бубинед ина бардаро дандонош бардаро ҳози ина мекаша шумо бубинед ҳози ина медавай пич бардаро солоро ҳуч мекунам бубинед ина бардаро тамошо кунед ҳам субрен ҳам бикашен ҳамсон ина бардаро стойки гов бинем бардаро бениёд гови хубай мақсад кадом мегира иншолло я оғул молуш меша ис бикашен ҷои худиш биёрен кашида кадом мегира бардаро зурайда ох як чами бардаро мақсад катиё чашм мемон як шад ям туи пуи маракада мекиша бардаро калон шава бардаро оз ина ҷӯшиданша нишон мета шумо бубинед улумш кен буҷӯшенаш ина бардаро гусолар ина бардаро ҳар ду гусолар қабидага ҳози улум мекуна бардаро ҳози меҷӯша барои ҷӯшиданаш калавои авчад мекунем хеле вабше шата намезана гов ина бардаро улум мекуна бибинед гов стойкашам гови хуба ина бардаро ина ду чочи аввалша ҷӯшидасай бардаро вабше шата намезана гарантиян ин шике қабидаги нест бардаро ина гусолако ина ҷӯшидасай ду чочи аввал ина бардаро шириш мақсад бардаро гарантӣ доранд шатазани хеле чизошта мо ҷавоб мегем бардаро гусолакоро сарфем ина бардаро мегад беғарзи гусолошон бардаро ина мисол меҷӯшанш саҳар ҳозирашта мега 5 мета се рӯза шидасай гусоло нав се рӯза шидагай мақсад ҳам гусоло сер мешава ҳам 5 литр шир мегира кадом ки авқот чапта ҳози 5 гирифтасиям бардаро гусолакошон ҳар душ биқача бардаро номрои телефони мо 911 21 72 21 адрес Хуросон дастсафка ҳастай бардаро нархира мо мондем ҳар ду гусолаш ки бардаро нархиш 13000 бо муомила дорад дастсафка дорад ба хотири дубқа будагиш худо нигабонатон касб кори ҳаматон да барор мехом бигзор айма гавои хубша бигирен 13000 муомила дастсафка дорад ба занг бизанед бар нарша пурсен ба занг бизанед фаҳмин ба занг бизанед лайк коммент аётона бирорем